салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо овораи 9 километр. дӯстон, бародарон, хоҳарон, апон, амакиё, ҳамсоё, бобиё, хештаворон, ҳама каса гӯш кунед ки чӣ мегӯм ва хусусан подписчико. дӯстони азиз, кадомеда канал дар корай, каналои 1000, 2000, 3000 то 34000 подписчикара каналора мо дорем. Кадомеда интереснаи канало рақамое ки дар рӯи экран дидестен, дар ин рақамо метавонед занг бизанед ва мо чизои дар хати алоқа мебуроем ва каналоро дар шумо месупорем. фақат нархш агар муомила қатӣ бошад. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. то видеои оянда. худоҳафиз.